ассалому алайкум дӯстон азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯз хостам ки дар бораи блогерӣ як видео карда пешкаш шумо гардонам. Касоне ки бори аввал ба видеои ман даромаданд, кӯтоҳ дар бораи худам гуфтанам ки тӯли 4-5 сол аст ки яъне дар соҳаи блогерӣ кору фаъолият дорам. албатта соҳиби кнопкаи YouTube, дар YouTube галочка, инчунин дар социални сетҳо Telegram, Instagram, TikTok ва дигар социални сетҳо каналҳои худро дорам ва имрӯз хостам ки дар бораи блогерӣ як видео карда ба бачаҳо фаҳмонам. Чунки инро аз таҷрибаи худам ба ман бисёр бачаҳо менависанд, ака чихе блогер шавем, ба мо роҳи блогерии ётед. аз ҳамин ба хулосаи омадам ки значит бисёр бачаҳои мо мехоҳанд ки блогер шаванд, лекин бо баъзе сабабҳо онҳо мехоҳанд, лекин ҳамин корро намекунанд. дар ин ҷо як чанд причина шуданаш мумкин аст, чунки ман аз таҷрибаи худам мегӯям. вақте онҳо нав блогерӣ мекунанд, ба баъзеаш маслиҳат метиҳед, ҳамагӣ 10 ё 15 видео мекунанд, ҳамин кити гум мешаванд, мераванд. сабаби якумаш акрӯҷашӣ. баъд мепурсӣ ки барои чӣ давом надодӣ, мегӯянд ки албатта бачаҳо бисёр прикол карданд, баъзе аз калонсолҳо маслиҳат пурсиданд ва ҳамин тавр онҳо аз ҳамин кори блогерӣ қафо мемонанд. инро албатта аз сари ман ҳам гузаштагӣ аст. вақте ман блогерӣ кардам, албатта бисёр приколҳо мешуд аз тарафи акрӯҷашӣ, баъзе маслиҳатҳо медоданд, ин корро накунед, корҳои детский. лекин ман ба шумо як чиз мегӯям, бо баъзеҳо фикр мекунанд ки яъне блогерӣ кори мушкил аст. шумо ҳоло ин корро накардед. ҳама таланти блогер шудан дорад. барои чӣ? чунки масалан як бачаро мешиносам ки вақте латифаро мегӯяд, одам мисол хандаш мегирад. агар ман ҳамон латифаро рафта дар як ҷои дига гӯям, ягон кас намехандад, чунки ӯ ҳамин талантро дорад. ҳоло дар социални сетҳо мебинӣ баъзеҳо аз кухни видео мекунанд, яъне баъзеи дигараш аз ҷои кораш, як лёчик аз ҷои кори худаш ва ҳамаам онҳо лични блоги худро доранд. оянда касе ки лични блог дорад, яъне будущи оянда дар дасти ӯ аст. ӯ метавонад ки бизнесҳои худро кушояд, бизнесҳои дигаронро реклама кунад ва хело пули хуб кор кунад. ҳоло дар соҳаи блогерӣ имкониятҳои хело зиёд фароҳам омадааст. вақте ман блогериро сар кардам, он вақтҳо яъне расходҳои зиёд дошт. бояд свет мехаридӣ, камера мехаридӣ, микрофон мегирифтӣ. ҳоло бошад ҳамаи телефонҳо сёёмкаи хуб мекунад. як телефон, як микрофоне ки тақрибан 2000 рубл плюс минус месад мегиред, тамом, дигар дар куҷои хоҳед ролик мекунед. инчунин ҳоло имконият аст ки мисол 1 минута ролик кунед, Instagram Reels, масалан метавонед дар TikTok, агар дар Русия набошед, дар дигар ҷойҳо бошед, айни ҳол дар Русия маҳкам, Telegram, ВКонтакте сообщество мекушоед, Одноклассники, YouTube. хулоса агар дар як ролики каротки карда дар 6-7 социални сетҳо падиду 1000 просмотри гирад, аллакай шумо видеои шуморо 6-7 ҳазор кас дар як рӯз мебинад. пештар вақте роликҳои каротки мекардед, YouTube ба рекомендатсия намебаровад. дар соҳаи YouTube мисол баромадан бениҳоят душвор буд. мо видеоҳои дароз мекардем, видеои пурмазмун, баъдан ба рекомендатсия мебаронад. ҳоло бисёр имконият барои блогер шудан, имкониятҳои хуб фароҳам омадагӣ аст. ҳамеша бирӯз шумо агар лични блог дошта бошед, ин як шахсияти шуморо нишон медиҳад. шумо ба кадом ягон корхона меравед, ба ягон завод меравед, ё ки пеш ягон соҳибкор гӯед ки ман блогер ҳастам, дигар ман боварӣ дорам ки ба ягон документи шумо ҳам нигоҳ намекунанд, зуд бо шумо ҳамкориро оғоз мекунанд ва шумо метавонед ки маблағи хеле хуб бо онҳо кор кунед. бо кадом роҳу кор карда мешавад? ҳоло ҳамеша бирӯз бисёр яъне вазъият барои соҳибкорон маҳдуд шуда истодааст. бизнесҳои худро офлайнӣ пеш бурдан душвор шудааст. бисёр яъне минусҳо омада истодааст ва соҳибкорое ки тариқи интернет бизнесашонро мегузаронанд, онҳо бурд мекунанд. албатта барои соҳибкор яъне тариқи интернет бизнес кардан якумдараҷа чӣ лозим мешавад? реклама. рекламаро ки мекунад? блогер. вақте шумо пеш ягон соҳибкор меравед, соҳибкору вақт надоранд ки бизнеси худашонро реклама кунанд. шумо метавонед бо онҳо ҳамкорӣ карда, яъне соҳибкоронро бизнесашонро реклама карда ва ҳамин тавр ҳамкорӣ кунед. ё ин ки пеши онҳо меравед, тавари онҳоро мегиред, реклама мекунед, ягон комиссия мегузоред ва ҳамин тавр аз клиентои шумо вақте меберед, ягон комиссияи муайян мегиред. як чизро фаромӯш накунед ки шумо вақте лични блог доред, масалан агар 50 ё 100 ҳазор аудитория дошта бошед, шумо соҳиби як торговый центр ҳастед ки ҳар рӯз дар ҳамин торговый центр
дар ҳамин таргоҳи сентр ҳар рӯз чанд ҳазор 5-10 одам медорад ва мебарояд. вақте шумо канал доред, як видеои шумо 50-100 ҳазор просмотр гирифт, дониста бошед ки 50-100 ҳазор одам ҳамин рӯз дар ҳамин канали шумо даромад. шумо дар ҳамин ҷо метавонед ки рекламаи худро гузоред ва ақаллан 5-10 ҳазор метавонед ки занг зада ҳамун чизҳои шуморо харидорӣ кунад ё ки ягон соҳибкорро товарашро реклама кунед ва ҳамун хеле комиссия гуфтам метавонед ки як пули хуб кор кунед. аз ҳамин ҳисоб вақте шумо блогер шудед, ҳамин имкониятҳоро аз даст надиҳед. кӯшиш кунед ки рекламаи хуб ва як чиз дигарро фаромӯш накунед ки вақте реклама мекунед, рекламаро санҷед. ба мардум ягон чизе ки пешниҳод мекунед, аввал худатон истифода баред, санҷед, баъдан пешниҳод кунед. барое ки мо ҳам якчанд бизнесҳои худро дорем. албатта вақте ягон чизро реклама мекунем, аввал санҷида истифода карда мебинем, баъдан пешкаши мардум мекунем. боз як чиз дигарро бояд қайд кунам ки яъне вақте блогер мешавед, ба сухан ба гуфтугӯ яъне суханатон аҳамият диҳед ки лаҳҷаи худатонро истифода набаред. як намуд сухан кунед ки яъне ҳама ҷойҳо ҳама мардум бояд шуморо фаҳманд. агар шумо масалан ягон лаҳҷаи худатон ки гап занед, дигарҳо намефаҳманд, ин тавр шумо бисёри аудиторияи худро метавонед ки аз даст диҳед. ман фикр мекунам ки касе ки яъне блогер мешавад, лични бренди худро мекушояд, оянда яъне дар дасти ӯст. ӯ метавонад ки бисёр имкониятҳо яъне маблағи хеле хуб кор кунад. умедвор ҳастам ки аз ин видеои мо каме ҳам бошад барои худ чизҳои заруриро гирифтед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда. хайр.